ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст, мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Савсан Ғайёздода. дар замони соҳиб истиқлолӣ барои татбиқи 4 ҳадафи стратегӣ корҳои бузургу назаррас анҷом ёфтанд. давоми 33 соли соҳиб истиқлолӣ барои навсозӣ ва таъмиру таҷдиди низоми энергетикии мамлакат 85,7 миллиард сомонӣ равона гардид. бунёду аз навсозӣ ва муҷаҳҳазгардонии инфрасохтори энергетикии кишвар бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз дастовардҳои бузурги даврони соҳиб истиқлолӣ ба ҳисоб рафта, айни замон корҳои сохтмонӣ дар иншооти бузурги энергетикӣ идома дорад. гузориши Бобокалон Аминзода. дар зарфи 33 соли истиқлолияти давлатӣ дар замини андешидани тадбирҳои бузург ҷиҳати рушди босуръати соҳаи энергетика бо дастгирӣ бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон татбиқи бомароми барномаҳои давлатӣ ва ҷалби сармояи дохилии хориҷӣ ҷиҳати бунёди низоми нави системаи энергетикӣ, истифодаи оқилонаи иқтидорҳои муосиру сатҳи баланд, беҳтар сохтани инфраструктураи он, таъмини доимӣ ва бемамонати нерӯи барқ ба аҳолӣ ва корхонаҳои ташкилот, инчунин сохта ба истифода додани нерӯгоҳи азими барқи обӣ, таҷдид зеристгоҳҳо ва дигар самтҳои мавриди таваҷҷӯҳ тадбирҳои муҳими саривақтӣ амалӣ карда шуд. солҳои охири рушди бомароми соҳаи энергетика ба раванди саноаткунии бо суръати кишвар заминаи мусоид фароҳам оварда истодааст. умуман дар замони соҳиб истиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат барои навсозӣ, яъне таъмиру таҷдиди низоми энергетикии кишвар 85,7 миллиард сомонӣ равона карда шудааст. низоме ки дар 75 соли замони гузашта муҳолати истифодаи аксари таҷҳизоти он қариб ки ба анҷом расида буд, таҷдиду навсозӣ карда шудааст. баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳаи энергетика ки муҳаррики пешбарандаи иқтисодиёти кишвар мебошад, ҳамин буд ки яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ эълон гардид. дар ин асос пеш аз ҳама иқтидорҳои энергетикиро баланд бардоштан лозим буд ва дар ҳамин замина сохтмони нерӯгоҳҳои хурду бузург ба нақша гирифта шуда амалӣ карда шуд. аз он ҷумла нерӯгоҳҳои барқи обӣ Сангтуда 1 бо иқтидори 670 мегаватт ва Сангтуда 2 бо иқтидори 220 мегаватт сохта ба истифода дода шуд. инчунин дар шаҳри Душанбе маркази барқ гармидиҳии дуи шаҳри Душанбе бо иқтидори 400 мегаватт сохта ба истифода дода шуд ки ин тавонист як миқдор иқтидорҳои энергетикии кишварро боло бардорад. барои расидан ба ин ҳадаф коршиносони соҳа истифодаи самараноки манбаъҳои бузурги табиӣ аз ҷумла обро ки 98% нерӯи барқи Тоҷикистон дар нерӯгоҳи барқи обии бузург ва миёна истеҳсол мешавад, зарур мешуморанд. дар ин самт Тоҷикистон ба марҳилаи нави рушди соҳа қадамҳои устувор гузошт ва имконотҳои мавҷуда бо роҳи амалӣ намудани тадбирҳои хуб ба пуррагӣ истифода гардид ки натиҷаҳои мусбиро ба бор овард. дар соли 2023 дар як қатор нерӯгоҳҳо иқтидори кории иловагӣ ба кор дароварда шуд. ин ҳам бошад дар нерӯгоҳи барқи оби Қайрохум ва нерӯгоҳи барқи оби Сарбанд Норак мебошанд ки ин таъсири худро ба истеҳсоли нерӯи барқ хеле назаррас расонидаанд. тӯли 2 сол аст ки истеҳсоли нерӯи барқ дар ҷумҳурӣ зиёда аз 21 миллиард киловаттсоатро ташкил медиҳад. ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки сол ба сол талабот ба нерӯи барқ зиёд гардидааст. рушди соҳаҳои иқтисодиёти иҷтимоии мамлакат назаррас ба пеш рафта истодааст. таваҷҷӯҳи бениҳоят зиёд пешвои муаззами миллат нисбати соҳаи энергетика доранд. дар ҳар як паёми худ инро қайд мекунанд, дарҷ мекунанд. соҳаи энергетика бисёр навигариҳо шуд, зеристгоҳҳое ки ва хатҳои барқии 500 киловолтае ки ҳалқаи системаи энергетикиро идора мекунанд, аз таъмирҳо гузаронида шуданд. таҷҳизотҳое ки кӯҳнаву фарсуда буданд ба таҷҳизотҳои нав иваз карда шуданд. ҳукумати мамлакат бо назардошти фаровонии захираҳои гидроэнергетикӣ, иқтидори бузурги истеҳсоли энергияи сабз ва содироти он дар ҷойдиҳи ноил гардидан ба ҳадафҳои стратегияи худ расидан ба истиқлоли энергетикӣ қадамҳои устувор гузошта истодааст. соли 2023 иқтидори энергетикии Тоҷикистон зиёда аз 6000 мегаватт ва истеҳсоли нерӯи барқ 22 миллиард киловаттсоатро ташкил дод ки нисбат ба соли 2017 4,8 миллиард киловаттсоат ё 28%
зиён мебошад. Ин ҳама дастоварҳои бемисли замони истиқлолият дар соҳаи энергетикии Тоҷикистон пеш аз ҳама натиҷаи заҳмоту талошҳои созандаву бунёдкоронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи расидан ба ҳадафҳои рушд мебошад. Яке аз дастоварҳои бузурги 33 соли истиқлолият дар соҳаи энергетика ин бунёди нерӯгоҳи барқоби роғун ба ҳисоб меравад, ки то имрӯз бо дастгирӣ ва ташаббусҳои хастанопазири пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва заҳматҳои шабонарӯзии кормандони муҳандисии техникӣ ду агрегати он мавриди истифода қарор дода шуд. ҳоло дар ин иншооти бузург корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта, сохтмончиён тамоми талоши худро ба он равона намуданд, то корҳои анҷомдодаашонро бо сифати баланд ва саривақт иҷро намоянд. дар иншооти бузурги аср нерӯгоҳи барқии оби роғун баъди ба кор даровардани агрегати якум ва дуюми он тамоми хуҷагии халқи ҷумҳурӣ бо нерӯи барқ таъмин гардид. акнун ҳадафи чоруми стратегии мамлакат саноати кунунӣ бо суръати кишвар қабул гардид ва челе ки ба ҳама маълум аст дар тамоми кишвар ҳамарӯза иншоотҳои гуногун ба истифода дода мешавад, ки албатта инҳо боз иқтидорҳои иловагиро талаб мекунанд. ва агар яке аз роҳҳои зиёд кардани иқтидорҳои энергетикӣ ин сохтмони нерӯгоҳҳои барқии обӣ бошад, роҳи дигари он кам кардани талафоти барқ, яъне ҳам талафоти тиҷоратӣ ва ҳам талафоти технологӣ ва дар ин замина сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ омили дигари зиёд кардани иқтидори энергетикӣ аст. бо афзоиш ёфтани шумораи аҳолӣ, коргоҳу корхонаи нави саноатӣ, муассисаҳои ташкилот ва дигар инфраструктураи иҷтимоӣ, ки дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ вусъат дорад, талабот ба нерӯи барқ зиёд ва ҳаҷми истеҳсолот ба маротиб бештар мегардад. аз ин роҳ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои тавлиди иқтидорҳои нави энергияи электрикӣ қабул ва мавриди амал қарор додани стратегияи миллии рушд, барномаи муҳими соҳавӣ, ислоҳоти соҳа ва лоиҳаҳои давлатии сармоягузориро дар ин соҳа саривақтӣ донист ва ҳоло дар соҳаи энергетика боз 18 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи 1 миллиарду 549 миллион доллари амрикоӣ татбиқ гардида истодааст. Бобокалон Аминзода, Баҳодури Истам, мақсади мақсад, ахбор. идомаи ахбор. طبق خلاصه علمان و محققان گوسفند ذات حصاری با اصول سلکسیای خلقی به وجود آمده در تشکل و بلند شدن محصولناکی دیگر ذاتها نقش گذاشته است. ضمن چرابینی علمی و عملی با اشتراک علمان و متخصصان از دیگر دولت‌ها و سازمان‌های بین‌المللی، تاریخ، امکانیت‌های پرورش و محصولناکی گوسفند ذات حصاری معرفی کرده شد. ضمن چرابینی بهترین گوسفند این ذات با ارزش 40,000 سومانی به فروش رفت. نوروز شاهی عزیزالله گزارش می‌دهد. 192 کیلو کلانترین گوسفند ذات حصاری در جمهوری تاجیکستان معرفی کرده شد. این تدبیر در دایره چرابینی بین المللی با اشتراک عالمان و متخصصان از فدراسیون روسیه، جمهوری‌های قرقیزستان، ازبکستان، قزاقستان، ترکمنستان، بلاروس و سازمان‌های بین المللی و منطقوی در شهر حصار صورت گرفت. خواجگی‌های ذات‌پروری مملکت بهترین ذات‌های گوسفند ذات حصاری را معرفی کردند و مهمانان باشد چنین تأثیرات دارند. Я являюсь доктором сельскохозяйственного профессор, заведующий отдела разведения овец Кыргызского научно-исследовательского института животноводства и пастбища. Исарская порода – это порода, выведена учеными, фермерами таджикского народа. Это чисто таджикская порода, поэтому мы должны гордиться этим и использовать эту возможность. Исарская порода является сейчас в данный момент самой значимой. Вопрос, который сегодня поднят на выставке, это очень актуально, потому что мы должны разводить, мы должны увеличивать поголовье, потому что во всех республиках Центральной Азии, не только в Таджикистане, но и в Кыргызстане, в Узбекистане, в Туркмении, в Казахстане разводят, занимаются разведением исарской породы, потому что это само порода, она выведена народной селекцией. Поэтому народ Таджикистана действительно имеет свое богатство, которое приумножает экономику Таджикистана, как гисарская порода. Гисарская порода самая крупная порода в мире, считается. Используя гисарскую породу, все другие республики, они выводят свои породы. Дар қатори гӯсфандҳои думбадор ин ягона
گوسفند می باشد که هم دنبش کلان هم خصوصیات خاص خود دارد. این قدر نازک نیست. هنگام نارسایی خوراک ذخیره‌ای که در دنبه پیدا می شود آنها چندین وقت‌ها استفاده می برد. بعد گوسفند ایستوری نظر به دیگر گوسفندها در چراگاه‌ها آزاد پرورش کرده می شود. شتابری که ما می‌دونیم در بعض حالت‌ها تا 500 کیلومتر به علاقه تابستانه روان می‌کنند بعد باز می‌گردند. این معنی آن دارد که در شرایط هم خانواده هم در شرایط خواجگی‌ها برای استفاده بردن چراگاه‌های موسمی این خصوصیت خوب دارد. دیگه گوسفندهای دنبه‌دار چنین خصوصیت‌ها ندارد و این چنین تیزرس میباشند. بره‌ها در یک روز تا 500 گرم وزن گرفتنشان ممکن. ضمن کنفرانسیا فستیوال نمایش بین المللی علمی و عملی تحت عنوان مسئله‌های حل طلب رشد گوسفند ذاتی حصاری معاون سروزیر مملکت سلیمان ضیازاده افزونشوی دستاورد و موفقیت ذات‌پروران را با دستگیری و توجه پیوسته راهبر دولت و تطبیق امتیازهای اندازی و گمرکی مربوط دانست. طوری از تجربه عالمان و چاره‌داران برمی‌آید حصاری یکی از بهترین ذات‌های گوسفند به حساب رفته در تشکل ذات‌پروری و بلند برداشتن محصولناکی دیگر ذات‌ها نقش مهم گذاشته است. با نظرداشت همین امروز چاره‌داران هدف گذاشتند که با استفاده پوره امکانیت‌های موجوده افزایش این ذات سرمحصول را تامین کنند. در خواجگی دهقانی رمضان پرورش ذات گوسفند حصاری را براه مانده‌ایم. در آینده سرشمار همه را ما زیاد کردنیم و همین گوشت محصولات گوشتش زیادتر میشه و بازار در نغز میخرن. سرشمار گوسفند نغز گوسفند حصاری بسیار گوسفند خوبه. همین را سرشمارش زیاد کردنیم. عین حال گوسفند در بلندی 3000 متر چراغ کرده شده بلندی کوهستان. با حکومت جمهوری تاجیکستان میnnatdorî خود را بیان میکنیم که چنین آزمون‌ها چنین روزهای خرسندی که تمام مردم جمهوری تاجیکستان آمدن این چیزا رو می‌بینند. ما در خواجگی چاره‌پرور ناحیه رودکی جماعت اسنبای گوسفند ذات حصاری گوسفند سرخ را و سیاهی ذات حصاری را براه ماندیم که زیاده از 10 سال شد ما در همین پرورش گوسفند ذات حصاری مشغول هستیم. این گوسفندهای ذات حصاری با کسلی‌ها تاب‌آور هستند. از آن جمله ما فقط در همین کسلی‌ها داروباری‌های استحصال وطنی را به استفاده می‌بریم که در جمهوری تاجیکستان داروباری استحصال وطنی براه مانده شده است. در خواجگی ما قشقارهای ذات حصاری 250-260 کیلو میشد تا 100-120 کیلو وزن میگیرند. در دایره این شورابینی بین المللی نمایندگان دیگر دولت‌ها و تشکیلات‌های جهانی با نمای ظاهری و محصولناکی گوسفند ذات حصاری بهای بلند داده آمادگی خود را جهت تحکیم همکاری‌ها در سمت چاره‌داری تاکید نمودند. زیرا گوسفند ذات حصاری با محصولناکی بلند و زود انکشاف یابی از دیگر ذات‌ها در جهان برتری دارد. در دایره کنفرانسیا فستیوال نمایش بین المللی علمی و عملی تحت عنوان مسئله‌های حل طلب رشد گوسفند ذات حصاری معرفی هرچی بیشتر این دستاورد ملت در عرصه بین المللی ضرور دانسته شد. Я заместитель директора департамента животноводства и племенного дела Минсельхоза России Сафина Галина Фатыховна. Приехали на эту конференцию и на фестиваль, чтобы посмотреть и поделиться опытом и получить от вас какие-то знания по разведению выдающейся гисарской породы овец, которая исторически признана очень крупной, которая развивается, история которой создана здесь. Поэтому мы, на самом деле, очень интересно общаемся с селекционерами. Я им задаю вопросы, как работать с этой породой. Потому что к нам в Россию тоже она завозится. Наши овцеводы проявляют к ней интерес. Мы находимся на земле, где создана эта гисарская порода овец. И сегодня большое количество селекционеров работает с этой породой, чтобы она была еще больше, чтобы гордость этой нации, она есть, была и будет. Гисарская порода – это родина Таджикистан. И конкретно вот эта земля, город Гисар, где мы находимся, где проходит этот фестиваль. گوسفند از روی جثه به مانند مرکب دارای دنبه قفس و کلان، گوسفندان فربه روغنی دارای گوشت بولذت. این رو سال 1298 سیاح مشهور مارکو پولو در کتاب خود تاکید نموده است.
ин собитгари он аст ки гӯсфанди зоти ҳисорӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон офарида шуда тадриҷан ташаккул ёфтааст ва имрӯз ҳамагон талош доранд ки дар зотпарварӣ аз дастоварди олимону хоҷагидорони тоҷик истифода кунанд. ин дар мавзӯи гӯсфанди зоти ҳисорӣ аллакай сеюмин чорабинӣ аст ки барои иштирок дар он ба ҷумҳурии тоҷикистон меоем. дар рӯзи дуюми конфронси байналмилалӣ иштирок дорем. меҳнати пайвастаи мардум ва олимони тоҷик аст ки гӯсфанди зоти ҳисорӣ дар дунё аллакай мавқеи худро пайдо кардааст ва имрӯз ҳамчун бренд ба ҳисоб мераваду дар ҷаҳон яке аз зотҳои беҳтарин мебошад. ин зоти ҳисорӣ аз ҳисоби қад ва вазн афзалият дорад. хоҷагӣ зотпарвари меҳнат роҳати шаҳри ваҳдат ин барои парвариши гӯсфанди зоти ҳисорӣ махсус гардонда шудааст. хоб имрӯз дар хоҷагӣ зиёда аз 2600 сар гӯсфанди зоти ҳисорӣ парвариш меёбад. тамоми сайри кӯшишмо ба он равона карда шудааст ки яъне борои селексия борои дигар роҳҳо яъне хусусиёт кардани гӯсфанди зоти ҳисорӣ. ма чӣ хеле мебинем барои намоиш ҳозир мо овардем як намуна. албатта ин гӯсфанди аслӣ яъне гӯсфанди зоти ҳисорӣ аслиш ҳамин аст. зоти гӯсфанди ҳисорӣ аслан зоти тоҷикӣ ҳаст. мо хоҷагии рахш бо дастгирии худи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз мо зиёда аз 5500 гӯсфанди зоти ҳисорӣ дар хоҷагии рахш дар ноҳияи фархор дорем. гӯсфандҳое ки имрӯз мо пешкаши умум кардем иҷа намояндаҳои қазоқистон буданд, қирғизистон буданд. дар ҳақиқат ино ба ҳамун таҳуқуқ омаданд ки зоти ҳисорӣ яъне зоти тозаи ҳисорӣ дар хоҷагии рахш вуҷуд доштааст. барое ки баландтарин ҳамун қушқорое ки мо инҳоро аз худи саҳро овардем яъне ки аз айлоқ овардем. баландии ин гӯсфандҳо 1.4-1.5 аст. худи мешҳо яъне солиқҳо ҳам бениҳоят зоти тоза баҳо доданд ва мо кӯшиш мекунем ки ин зоти тоҷикҳо дар ояндаҳо ҳам дар арсаи байналмилалӣ яъне ҷаҳон муаррифӣ кунем. Я Каримбаев Аманбай Камбарбекович, член делегации Казахстана, доктор сельскохозяйственных наук, профессор, академик Международной академии аграрного образования. Это выставка племенных овец, которая была создана народной селекцией народа Таджикистана. Мы принимали участие в конференции, в которой действительно рассматривались очень актуальнейшие вопросы, которые существуют на сегодняшний день. И в дальнейшем этот вопрос остается очень актуальным. мавзӯи дигар дар ноҳияи нуробод сохтмони 22 хонаи истиқоматӣ барои аҳолӣ аз офати табиӣ зарардидаи деҳаи яхагиюстӣ ҷамоати деҳотӣ ба номи Иззатулло Ҳалимов ҷараён дорад. Эдигули Маҳмуд гузориш медиҳад. бо мақсади бунёди хонаҳои истиқоматӣ ба аҳолӣ аз офати табиӣ зарардидаи деҳаи яхагиюсти ҷамоати деҳотӣ ба номи Иззатулло Ҳалимов бо супориши пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шафати шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалии Нуробод Рашт қитъаи замин ҷудо гардида буд, то дар ин маҳалла манзилҳои истиқоматӣ ва дигар инфрасохтори зарурӣ барои зарардидагон бунёд карда шавад. аз рӯи маълумоти ситоди бартарафкунии оқибатҳои офати табиӣ бо мақсади саривақт ва бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ вобаста ба шароити маҳал ва талаботи бехатарӣ хонаҳои истиқоматӣ бунёд шуда истоданд, то дар оянда шаҳрвандон солҳои тӯлонӣ аз он истифода намоянд. сохтмони роҳи мошингарду пиёдагузар, хати барқ, об ва дигар инфрасохтори маҳаллаи навбунёд дар асоси нақша марҳила ба марҳила иҷро шуда истодааст ки онро шабакаҳои барқ, муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияҳои минтақа бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ ба сомон расонида истодаанд. бо мақсади дар муҳлати пешбинишуда ба истифода додани хонаҳои истиқоматӣ дар маҳаллаи навбунёд корҳои сохтмонӣ рӯзторӯз авҷи тоза гирифта истодааст. аз ҷумла бо супориши ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои суръат бахшидани корҳои сохтмонӣ агентии захираҳои давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон даҳо намуди масолеҳи сохтмонӣ ба зарардидагон расониданд, то дар бунёди манзилҳои истиқоматӣ ягон мушкилӣ эҷод нашавад.
аз номи сокинони ноҳияи Нуробод арзу сипоси худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки бо кӯмаку дастгирии падаронаи пешвои муаззами маҳбубамон дар як муддати кӯтоҳ барои аҳолӣ аз офати зарардидаи деҳаи Яхак 22 хонаи истиқоматӣ ва дигар шароитҳои зарурӣ муҳайё шуда истоданд. бо мақсади сари вақт иҷро кардани корҳои сохтмонӣ коргарони ташкилоту идораҳо ва аъзоёни ҳизб фаъолона иштирок доранд то хонаҳои истиқоматӣ дар муддати пешбинишуда ба истифода дода шаванд. дар маҳалли сохтмон аз рӯзҳои аввал барои зисти муваққатии аҳолии зарардида 23 хайма ва дигар шароитҳои зарурӣ бунёд шуда буд то худи онҳо баробари коргарон дар рафти корҳои сохтмонӣ кӯмаки худро расонанд. ба гуфти масъулини кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи аҳолии осебдидаи деҳаи Яхакюз пурра ба маҳалли бехавф кӯчонида шуданд ки бо анҷоми корҳои сохтмонӣ ба хонаҳои навбунёд кӯчонида шаванд. рафти корҳои сохтмонии манзилҳои истиқоматӣ барои аҳолии зарардидаи ноҳияи Нуробод зери таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта вазорату идораҳои ҷумҳуравӣ ва мақомоти маҳаллӣ вазифадор шуданд то хонаҳои зисти шаҳрвандон дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд сохта ба истифода дода шаванд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаи иттилоотии ахбор ошно месозем. саломат бошед.